Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешина UFC дар ду вазн Конор Макгрегор омода аст ки зидди Ислам Махачев ё ин ки Ҷейсон Гейджи муҳорибаи унвонӣ гузаронад. Оиди муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук ё нимёна ма чӣ фикр дорам? Гейджи вақте ки дар формаи хуб қарор дорад баромадҳои хуб нишон медиҳад, лекин вақте ки дар форма нест ӯ бениҳоят бад меҷангад. Ма боварӣ дорам ки ӯро бе ягон мушкилӣ шикаст дода метавонам. Ӯро дар стойка задан мехоҳам. Оиди Махачев бошад, пас бо ӯ таърих аст ва ма барои чунин муҳориба розиам, гуфтааст Макгрегор. Хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегорро аллакай рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 муҳориба зидди Макс Холлоуэй интизор аст ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии ин турнир шуда дар вазни 77 кг мегузарад ки чемпиони ин вазн Ислам Махачев аст. Агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хел ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. Барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо дастсафка мекунанд. Топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян оиди бохти Илия Топурия ва оиди чемпионии худ дар ин вазн фикрашро баён кард. ҳозир дар вазни сабук барои ман ягон рақиби вазнин нест. Ягона касе ки барои ман рақиби вазнин буд, ӯ ба вазни нимёна рафт ва бале, ин шахс Ислам Махачев аст. Дирӯз агар ки ӯ ба муҳориба зидди Топурия мебаромад, пас ӯ Топурияро дар якум раунд шикаст медод. Ислам ӯро нафасгир мекард. Топурия гӯштини худро бисёр таъриф мекард, аммо дар ҳақиқат ӯ гӯштини хуб надоштааст. Лекин ба ман писанд омад ки Топурия баҳона накуфт ва бе ягон баҳона гуфт ки бале, ман бой додам. Ин рафтори дуруст аст. Ман фикр мекунам ки довар бояд ҷангро дар сеюм раунд манъ мекард, чунки як чашми ӯ пурра маҳкам шуда буд. Ӯ бо ҳамон чашмаш тамоман намедид. Аммо Илия ҷангро идома додан мехост, чунки ӯ ҷанговар аст. ин чиз нишон медиҳад ки Топурия ҷангвари ҳақиқӣ аст, гуфтааст Царукян. Ва дӯстон, акнун биёед мебинем ки баъди ғалабаи Ҷейсон Гейджи рейтингҳои UFC чӣ гуна тағйир ёфтанд ва оғоз мекунем аз рейтинги вазни сабук. Акнун чемпиони вазни сабук Ҷейсон Гейджи аст. Якум рақам бошад Илия Топурия, Царукян, Оливейра, Холлоуэй, Сен-Дени ва Пимблет дар ҷойҳои худ мондаанд. Ана Маврисио Руфи бошад, баъди шикаст додани Майкл Чендлер 2 зина ба боло рафта 7-ум рақами рейтинг шуд. Гамрот, Хукер, Майкано 1 зинаи ба поён рафтанд. Физиев ва Салкин дар ҷойҳои худ мондаанд. Ана Дарюш ва Нолан бошад 1 зинаи ба боло рафтанд. дар ҷои 15-ум бошад ҷангвари нав пайдо шуд Мануэл Торрес. Ана Майкл Чендлер бошад аз рейтинг нест шуд. акнун мегузарем ба рейтинги паунд фу паунд, яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн. Якум рақам ҳоло ҳам Ислам Махачев аст. Волкановский 1 зина ба боло рафта ҷои Топурияро ишғол кард ва дуюм рақами рейтинг шуд. Пётр Ян 2 зина ба боло рафта рақами 3 шуд. Боз дар ин рейтинг Ҷейсон Гейджи пайдо шуд ва якбора ҷои 4-умро ишғол кард. Ана Топурия бошад 3 зина поён рафта ҷои 5-умро ишғол кард. Пеш аз ин муҳориба ӯ дуюм рақами рейтинг буд. Стрикланд 1 зина боло рафта ҷои 7-умро ишғол кард. Перейра 4 зина поён рафта ҷои 8-умро ишғол кард. Двалишвили 2 зина поён рафта ҷои 9-умро ишғол кард. Ҷошуа Ван ва Чимаев 1 зинаи поён рафтанд. Сирил Ган пайдо шуд ва ҷои 12-умро ишғол кард. Пандожа ва Оливейра бошад 2 зинаи поён рафтанд. 15-ум рақами рейтинг ҳоло ҳам Арман Царукян аст. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, турнири кохи сафед дар рейтингҳои UFC тағйири калон овард. Ҳозир бошад фактҳои аҷиб оиди чемпиони нави UFC Ҷейсон Гейджи. Ҷейсон Гейджи ягона ҷангвари UFC аст ки ҳамаи камарбандҳои ин ташкилотро соҳиб шудааст. Камарбанди муваққатӣ 2 маротиба, камарбанди BMF, камарбанди чемпионии доимӣ ки зидди Топурия ба даст овард. боз камарбанди махсус ки танҳо барои кохи сафед омода карда буданд. ҳамчунин Гейджи дар 16 муҳорибаи худ дар UFC соҳиби 17 бонус шудааст. яке аз дурахшонтарин ва шояд аз ҳама дурахшонтарин ҷангвар дар ҷаҳон. баъди чунин дастовардҳо дӯстон, ҳамаи чиз чунин менамояд ки ӯ дигар маҷбур нест ки ягон чизро исбот кунад ва худи ҳозир беҳтарин лаҳза аст ки дар синни 37-солагӣ карьераи худро ҳамчун чемпион ба анҷом расонад. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? Гейджи бояд боз баромад кунад ё беҳтарин мешавад агар ки карьераи худро ба анҷом расонад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.